Пеш аз ин саволҳоро ҷавоб гардондан, ҳадисе дар зеҳнам омад, ки ҷаноби имом Абу Ҳурайра, ки ҳадис ҳадиси муттафақун алайҳ, ҳам ҷаноби имом Бухорӣ, ҳам ҷаноби имом Муслим раҳматуллоҳи алайҳимо барои мо шумо дар китобҳошон оварданд, ки Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: ман сома рамазона имонан ва эҳтисобан ғуфира лаҳу мо тақаддама мин занбиҳ. Ҳар касе ки агар ин моҳи муборака аз рӯи имондориш, аз рӯи ихлосаш, аз рӯи оне ки ин фармудаи Аллоҳ аст, аз рӯи оне ки дар дохили ин подошу савоби зиёд аст, агар рӯза бидорад, Худованд дар ивази ин моҳи муборак, бародарон ва хоҳарони азиз, чанд соле ки мо мубталои хатову гуноҳ бошем, ҳамаша ба туфайли ин моҳи муборак нобуд мекардааст. Яъне номаи аъмоли мо шуморо дар саҳифаҳоеш ки гуноҳҳо кардем, камбудиҳо кардем, Худованд бо туфайли ин моҳи муборак нобуд мегардонад. Фақат шарташ ҳамин: аз рӯи имондорӣ, аз рӯи ихлос, аз рӯи муҳаббат, аз рӯи оне ки Аллоҳ ин моҳра рӯза доштанша ба гардани мо фарз гардонид ва аз рӯи оне ки дар дохили ин бисёр аҷри бузург аст. Бо ҳамин ният ҳар касе мо агар рӯза дорем, Худои меҳрубон гуноҳони мову шуморо авф ва гуноҳҳои мову шуморо нобуд мекардааст. Аз Аллоҳи меҳрубон хоҳон ҳастем, ки Худованд ниятҳои моро, мақсадҳои моро ҳам мувофиқи ин ҳадиси муборак бигардонад. Меоем, бародарон ва хоҳарони азиз, ба саволҳо. Инҷода дар ду савол ман шояд ки як 40 ё 50 дақиқаро вақта гирам. Барои ҳамин ира ман ба навбати дигар мегзаронам, ки инҷа ду саволе омадааст, хеле вақтҳои зиёд дар кор. Якум саволаш ҳамин аст, ки мурда мешунавад ё намешунавад, ё дар қабр рӯҳ азоб дода мешавад ё ҷисм. Ин як мавзӯи алоҳида. Мавзӯи дуюме ки дар инҷа барои ман савол додан, аз кӣ будани Даҷҷол, яъне аз нишонаҳои охируззамон, нишонаҳои калон. Яъне мо дар омадани қиёмат яке нишонаҳои хурд дорем ва нишонаҳои калон дорем. Иншоалло ман ин нишонаҳои калоне ки омадани Даҷҷол ва берун шудани Яъҷуҷ ва Маъҷуҷ ва ҳамчунон берун шудани Добатул-арз, ки ин дар сураи муборакаи Наҳл, яъне занбур, Худованд ин Добатул-арз овардааст, ҳайвоне ҳаст ки Худои меҳрубон ира аз дохили замин берун мекунад ва ин бо мардум сухан мегӯяд ва ҳатто нафарҳоеро ки ба оёти Қуръон агар имон надошта бошанд, мегӯяд, дар биниҳошон, баъзе ривоятҳо дар пешониҳошон нависонда мешавад, ки ин одам имон надорад, ин одам имон дорад. Худо хоҳад, ман дар бораи инҳо барои шумо бо муфассалан барномаи дигада, Худо хоҳад, ба самъи шумо аз рӯи хабарҳои муътамаде ки дар китобҳо омадааст, ба самъи шумо ира мерасонам. Алҳол бошад, саволҳои боқира ман мехонам ва барои шумо ҷавоб мегардонам. Бобои Ҳоҷи Мирзо, дар бораи Ибни Таймия нақл мекардед, ки баъзеҳо мегӯянд ваҳҳобӣ буд, баъзеҳо мегӯянд ки он шахс олим буд, аз аҳли суннат буд, баъзеҳо мегӯянд салафӣ буд. Хулас, ҳамин шахсията барои мо муаррифӣ мекардем. Бародарони азиз, ин Ибни Таймия, бо ҳамин Ибни Таймия бисёр маъруф ва машҳур аст. Ин 1263 милодӣ таваллудаш аст ва 1328 милодӣ вафотш аст, яъне ҳамагӣ ин 65 сол умр диданд. Номи асли ин одам Аҳмад ибни Абдуҳалим ибни Абдусаломи Ҳарронӣ ҳастанд. Ин Ҳаррон ҳамун шаҳре ки дар Димишқ ҷои зистшон буданд, ин мақсад аз ҳамон деҳае ҳаст, ки ин одам аз ҳамон ҷо дар ҳамон ҷо таваллуд шуданд. Ба ҳамин хотир бисёри вақт Ибни Таймияи Ҳарронӣ мегӯянд. Вале шогирдҳош, бародарони азиз ва гиромӣ, бисёр шогирдҳои машҳуре дошт, ба мисоли Ибни Қайими Ҷавзӣ ва Шамсуддини Заҳабӣ, ҳамчунон Ибни Раҷаби Ҳанбалӣ ва Ибни Касир, бисёр тафсири маъруфу машҳуре доранд. Хулас, ана ин аҳли суннати валҷамоа ҳастанд. Ҳатто Худо раҳмат кунад, баъзе аз китобҳои маъруфу машҳури мову шумо, мисли ҳатто ҳамин Раддулмуҳтор Ибни Обидини Шомӣ, ки ин Ибни Таймияро ҳамчун як шайхулислом мегӯяд, як унвони шайхиш метиҳад. Хоб, баъзе аз донишмандҳо ӯро ҳамчун ҳофиз мегӯянд, олимам мешуморанд. Хулас, яъне ин одам дар китобҳо ҳамчун унвонҳои олиму ҳофизу шайхулислому инҳоро дорост. Вале бародарони азиз, мазҳабуш мазҳаби ҳанбалӣ буд ва дар бисёре аз масъалаҳо, ки масъалаҳои ҳатто ҳамин гӯем расидани савоб бар мурда, ҳамчунон дар боби закот, ҳамчунон дар боби сеталоқа, бисёр бо мазҳаби худмон ихтилофҳош вуҷуд дорад. Аз ин лиҳоз, бародарои азиз, хай ҳар касе ки савол кардааст, барои шумо ин қадар маълумоташ кифоят мекунад. Вале ман дар инҷа истода қайд карданиюм, ки шукри Аллоҳи меҳрубон, дар мазҳабе ки мо шумо қарор дорем, мазҳаби Абу Ҳанифа, худи ҳазрати имом Абу Ҳанифа ва тамоми шогирдҳош ва мазҳабуш, бародарони азиз, ҳамаи масъалаву масоилҳое ки барои мо лозиму даркор аст, аз кадом бобе ки бошад, инҳо меҳнатҳо карданд, заҳматҳо карданд, рӯи китоб оварданд. Аз ин лиҳоз хоҳиши ман ҳамин аст, бародарои азиз, ки аз дохили ҳамин мазҳаби худмон мо ҳамаи далелҳову ҳуҷҷатҳоро ёфта метавонем. Агар мақсадҳои шумо муроҷиат бо ин нафарҳо бошад ё муроҷиат ба дигар мазҳабҳо бошад, моҳо, бародарони азиз, агарчи мо таассубе ба мазҳабҳо надорем, мо ҳамаи инҳоро албатта аҳли суннати валҷамоа мешуморем. Ҳеҷ кадоми инҳоро наметавонем гӯяд, ки инҳо дар роҳи хатову дар роҳи мақсад гуноҳ рафтанд. Вале гуфтанӣ ҳастам, ки пайравӣ аз мазҳаби худмон, бародарони азиз, бисёр муҳим аст ва бениҳоят зарурат ба суроғи дигар мазҳабу ба дигар шахсиятҳое надорад. Агарчанде боз мегӯям, ки мо ба нисбати ҳеҷ кадоми инҳо, бародаро, ягон бадбинӣ надорем. Мо ҳама инҳоро мегӯем, Худованд аз эшон розӣ бошад ва Худованд инҳоро раҳмату мағфират кунад. Вале шумо ҳар масъалаеро ки агар фаҳмиданӣ бошед, аз дохили мазҳаби худмон албатта гирен, зеро ки ман ҳозир ҳамин саволҷавобҳое ки бо шумо дорам, донем ки ҳамаи ин аз дохили мазҳаби худмон ҳаст. Хоб, саволи дигаре ки инҷо омадааст, бобои Ҳоҷи Мирзо гӯед, ки намози таровеҳро аз чанд то чанд нафар метавонанд бихонанд ва бо чанд сура мешавад хонда? Намози таровеҳ, бародарони азиз ва гиромӣ, аз зумраи суннатҳои таъкидӣ ҳаст. Яъне агар мо намози таровеҳро агар нахонем, албатта, бародарои азиз, мо гунаҳгор мешем, зеро ин ҳам аз гӯем суннатҳои Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам, бо суннатҳои Расулуллоҳ, бо кирдори паямбар ва бо кирдори асҳоби паямбар собит аст. Аз ин лиҳоз моҳо наметавонем, ки намози таровеҳро тарк кунем ё ин ки намози таровеҳро аз 20 ракат кам хонем. Вале дар адади нафарҳош имрӯз, ки аз бас ки ин вабое ки тамоми саросари олама гирифтаасту мардум ҳама дар дохили хона ҳастанд, шумо дар дохили хона ҳам метавонед танҳо ҳам бошен, хондаш метавонед, ҳамроҳи фарзандо ҳам ки бошен, ҳамроҳи хонавода ҳам ки бошен, фақат мардинаҳо, гӯем бачаакотон, хоб, сафи аввал мистанд. Занҳо агар ҷамоат карданӣ бошед, дар сафи охир меистанд. Бо ҳамин тариқ яке аз шумо, мақсад аз мардҳо, яке пеш медарояду намози таровеҳра ду рукат, ду рукат, ҳар сураеро ки мехонем, хоҳаро ва бародарои азиз, иҷозат аст. Вале агар хоҳарои мо алоҳида ҳам ки хонанд, ин да ҳам рухсат аст. Хоб, агар шахси гунаҳгор тавбаи сидқан кунад, саволи дигар, вале дар сараш фикрҳои бад ояд аз корҳои пештара кардааш, оё гунаҳгор мешавад? Ҳар касе ки мубталои гуноҳ буд, бародарони азиз ва муҳтарам, вақте ки гунаҳгор буду лаҳзае омад, ки дигар аз кирдорҳош пушаймон шид, мақсад, бисёр дар дилаш як ғаме пайдо шид, ки ҳақиқатан ман то имрӯз кори хато кардам, кори нодуруст кардам, зарур ҳамин аст, ки ман бояд минбаъди инҳоро бояд ба бандагии Худо гузаронам, Аллоҳро аз худам розӣ кунам. Бародарои азиз, мо вақте ин нията дар пеш гузоштем, бигзор умрум ба 50 бошад, бигзор 60 бошад, бигзор 70 бошад, Худои меҳрубон ҳамеша моро гуфтааст: لا تقنطوا من رحمة الله, аз раҳмати ман ноумед набошед. Ва Аллоҳи меҳрубон моҳоро ба тавба кардан далолат кардааст, ки агар шумо тавба кунед, التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Пайғамбар мегӯяд, касе агар гуноҳ аз гуноҳҳои кардагиш пушаймон шавад, тавба кунад, мисли касе ҳаст, ки гуноҳ накарда бошад. Аз ин лиҳоз бисёр як ҳозир лаҳзаҳои хубе ҳаст. Бисёри бародарое ҳаст, бисёри падарҳое ҳаст, бисёри модаро, хоҳарое ҳаст, ки шояд ибтидо аз ҳамин моҳи Рамазон кунанд, гӯянд: то имрӯза хайр, ҳақиқатан бепарвоӣ кардем, беаҳамиятӣ кардем, хоб, дар ғафлат будем, лекин дарк кардем, ки бандагии Худо бисёр муҳим будааст. Аллоҳи меҳрубон хеле зоти меҳрубон будааст, ки ин қадар сол бин, бигем, аз ризқи ато кардаш хӯрдему, вале ҳеҷ гоҳ бандагишам накардем, ҳеҷ вақт розиқу раззоқшам нашинохтем. Вале Худои меҳрубон бо ҳамун додагиша аз мо кам накард. Гуфта, инҳоро дар зеҳнотон оварден, рӯ ба сӯи Худо биёрен, Аллоҳ ҳамаи гуноҳҳои шуморо иншоаллоҳ мувофиқи ҳамин ваъдаҳо мебахшад. Азизои Худо, мегӯям: бозо, бозо, ҳар он чи ҳастӣ, боз о, гар кофару габру бутпарастӣ, боз о. Ин даргаҳи мо даргаҳи наумедӣ нест. 100 бор агар тавба шикастӣ, боз о. Бин, чӣ қадар азизои Худо барои мо ҳамаи он чизе, ки ман гуфтам, дар ин мисраҳо барои мо шумо огоҳ карданд. Иншоалло, фақат шумо сидқан биёед, шумо тавбашикан набошед, барои шумо иншоалло қабул аст. Дар давоми савол гуфтааст: оё фарқ аз наҷас ё наҷис чӣ фарқ дорад? Ино ҳама муродифанд, бародарои азиз. Хоб, яъне наҷас, наҷис, хубс, хабоис, риҷс, ҳамаи инҳо маънош фақат ба нопокӣ, ба ҳаминҳо далолат мекунад. Ҳамаи ё муродифанд, ино ягон фарқи байни якдигар надоранд. Бобои ҳоҷӣ, гӯед, ки дар моҳи Рамазон билярд бесум бозӣ кардан мумкин аст ё не? Саволи якумш ин будааст. Дар моҳи Рамазон фақат гӯем, бародарои азиз, дар ҳадисҳои Пайғамбар ё таъкиди фуқаҳои ислом манъ кардагиянд, аз нарди нардибозира манъ кардагиянд. Вале дигар бозиҳое, ки ҳастанд, мисол домино ҳаст ё мисли бародари мо мегӯяд, ина билярд аст ва дигар дигар бозиҳое, ки ҳастанд, инра дар мазҳаби худмон инҳоро макрӯҳи таҳримӣ мегӯянд. Яъне мегӯяд, вақтча одам бояд беҳуда сарф накунад. Бародарои азиз, инам як мавзӯи алоҳида аст, ки ман дар бораи вақт барои шумо гап занам, ки вақт аз ҳама чизи қимматтарине ҳаст, ки мо дар ивази як коре, ки 2 соат, 3 соат, одаме ҳаст, ки бовар кунед, аз саҳар то ними рӯз ё аз саҳар то бегоҳ ба ҳамин бозиҳо машғуланд. Ки вақтта зоеъ мекунӣ, вақтҳоята аз даст рафтеста, ки ин бисёр арзиши баланд дорад. Барои ҳамин хотир мазҳаби худмон гуфтанд, вақте чизи қимата ту дар баробари як чизи, бигем, бисёр арзон, як кори бисёр беҳуда вақте сарф мекунӣ, ту гунаҳгор мешавӣ. Аз ин лиҳоз, бародарои азиз, аз ин да дида, ҳатто бовар ки як соат хоб кунед, ӯ беҳтар аст. Аз ин да дида дар ягон кораки дигар машғул шен, як саҳифаи китоб бихонед. Аслан, бародарои азиз, вақте ман китоб мегӯем, азизои худо мегӯяд, аниси кунҷи танҳоӣ китоб аст. Бештар ба китоб машғул шед, хо китоби динӣ аст, хо китоби ғайри динӣ аст, ҳар чӣ бошад, шумо ба китоб хондан машғул шед. Ин китоб бисёр як лаззат дорад, бисёр як роҳат дорад ва вақта зоеъ намекунӣ. Бародарои азиз, дар китоб хондан бисёр маълумоти зиёд мегирӣ, бисёр, гӯем, фаҳми калон мегирӣ. Аз ин лиҳоз дар роҳҳои сарф кардани вақт ин ҳаст, на шахмату, на қартаву, на дигар бозиҳое ки вуҷуд дорад. Саволи дигаре кардааст, ки шиа гуфта кадом мазҳаба дар ин шиа? Хеле ки худмон аҳли суннат мегӯем, валҷамоа, бо ҳамин аҳли суннат бо ба худаш бин мазҳабҳо дора: мазҳаби ҳанафӣ дора, моликӣ дора, шофиӣ дора, ҳанафӣ дора. Ин шиа ҳам биёнам як тоифаанд, як гурӯҳеро шиа мегӯянд ва ин шиаҳоам бо ба худшон инҳо бо чанд тариқаҳои, мисол, мазҳабҳо доранд, боз мақсад гурӯҳҳо доранд. Аз инҳо бисёри бисёр, гӯем, ҷудошавиҳошону тариқабандиҳошону инҳошон бисёр табоҳи бадай. Барои ҳамин, бародарои азиз ва гиромӣ, ҳамеша ҳаракат кунед, ки пайравӣ аз аҳли суннати вал ҷамоат дошта бошем. Хоб, саволи дигаре омадааст: бобои Ҳоҷи Мирзо, гӯед, ки бародари калонӣ болои бародари хурдӣ чӣ ҳақ дорад? Баён мекард. Албатта, ҳар як бародарое ки аз мо калонтаранд, хотири калонтарӣ, яъне ҳақшон ҳамин ки ва ё калонтаранд, мо ҳамеша калонтарора бин. Паямбари нозир мегӯ, ки ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويوقر كبيرنا. Аз мо нест гуфтанд ё муҳиббои мо нестанд, пайравои ман нестанд. Киҳо? Он касоне ки ба хурдҳои мо раҳм накунанд, яъне дар нисбати фарзандакҳои хурдмон вақте аҳамият наметиҳем, тарбия намекунем ё болошон бисёр як сахтиву зулм меорем. Ҳазрат гуфтанд, ки ин роҳ равиши ихтиёри шумо маъноеро дорад, ки ту аз уммати ман нестӣ, ту аз пайрави дини ман нестӣ. Ва дигар ويوقر كبيرنا, касоне ки калонтарҳои моро эҳтиром намекунанд, ба қадри калонтарҳои мо намерасанд, ваям аз уммати ман нест гуфтанд. Ба ин хотир калонтар хо бародарат аст, хо аз ӯ да боб, гӯем, хоҳарат аст, аппат аст, касе бошад, вақте умрш ки калонтар бошад, вай бояд ки эҳтиром дошта бошад, яъне ҳамеша дар пеши ӯ одоба риоя кардан дар кор. Хоб, саволи дигараш: бобои Ҳоҷи Мирзо, гӯед, ки дар ин шароите ки коронавирус омадааст, мо рӯза бигирем ё нагирем? Бародаро, хоҳарои азиз, ман чанд рӯзе ҳаст, ки хеле ва хеле, ягон ҷои муболиғаш нест, телефонҳои зиёде ки мара худи одамои беморшудагӣ занг мезананд ё нафарҳое ки, мақсад, аз тарса берун намебароянд, ки дар мулкҳои, мақсадамон, ғарибӣ ҳастанд. Ман чандин таи онҳоро бо ҳам тариқи телефонам гуфтам, ки шумо дар як ҳолате қарор доред, ки ин ҳолате ки ҳатто шумо худ мегӯед, ман бемор ҳастум, ё мегӯед, ҳатто ки хӯрданӣ чизе надорем, ё ӯ хӯрданиҳое ки мо дорем, мақсад, ҳеҷ қуввате намебахшад, бо дар баробари ин машғули ба корем, ки ҳамоам ҳозир корёбӣ дар ин лаҳзаҳое ки ҳозир ҳастем, ки худтон мегӯед, ки ҳеҷ имкон надорад, ҳатто ҳамун рӯза шумо таом шуда меёбед. Зин лиҳоз, бародарои азиз, ин оятҳое ки бешумор дар Қуръон мо дорем ва ҳадисҳое ки аз паямбар дорем: يسروا ولا تعسروا, бин, بشروا ولا تنفروا, إنما بعثتم ميسرين ولم تبعثوا معسرين. Ҳабиби Худо мегӯяд, омадам ки то осонӣ биёрам ба бандаҳои Худо, на омадам ки то мушкилот болои бандаҳои Худо биёрам. Аз ин лиҳоз бародарои азиз, дар ин ҳолатҳое ки шумо қарор доред, шумо рӯзаҳотонро бихӯред ва иншоаллоҳ шумо ин рӯзаҳоро қасдан нахӯрдестед. Шумо дар инҷа узр доред, узри шуморо шариат мепазирад. Худо хоҳад ин рӯзҳои сахт ки гузашт, шумо баъд метавонед ки дар ҳар як рӯзи хӯрдагитон як рӯз рӯза бигиред. Ин аст ҳукми шариат барои шумо. Худованд ҳамаи шуморо бемориҳотонро шифо диҳаду касое ки мубтало нашиданд, Худои меҳрубон шуморо мубталои ин беморӣ накунад. Бародарое ки шумо аз онҳо миннатдорӣ мекунед, ки дастона мегиранд, барои шумо хӯрока метаҳанд, Худои меҳрубон онҳоро тавфиқошуна, муҳаббатошуна, ихлосошуна ба дини Худо боз зиёд кунаву ҳамчунон ҳамеша дастошон пур аз мол бошад, то ки Худо барои инҳо ин чунин инсофе додааст, ки аз ҳоли шумо хабар мегиранд. Дигар савол: бобои Ҳоҷи Мирзо, хоб маънои ҳаминро гӯед: ло илоҳа иллаллоҳ ваҳдаҳу ло шарика лаҳу аҳадан самадан лам ялид ва лам юлад ва лам якун лаҳу куфуван аҳад. Маънои ин, бародарои азиз, ло илоҳа иллаллоҳ маънош ҳамин аст, ки ба ҷуз Аллоҳи тавоно дигар илоҳе нест, дигар маъбуде нест, ба ҷуз он Худои бузург, он Худои тавоно, он Худои бемисл, он Худои бемонанд. Ваҳдаҳу ла шарика лаҳ, Аллоҳи меҳрубон бин танҳост, якка аст ва ҳеҷ шарике надорад. Аҳадан самадан, албатта боз ҳамамон аст, Худои ягона аст, Худои яктост. Самадан ин Худое ҳаст, ки ниёз надорад. Чӣ гунае ки мо ниёз дорем, Аллоҳ ниёз надорад. Лам ялид ва лам юлад, Худое ҳаст, ки касеро назоид ва Худое ҳаст, ки аз касе ҳам зоида нашудааст. Ва лам якун лаҳу куфуван аҳад, Худое ҳаст, Аллоҳе ҳаст, ки ҳеҷ қудрат, ҳеҷ тавоноӣ, ин хоҳ заминӣ бошад, хоҳ осмонӣ бошад, ба қудрати ин, ба тавоноии ин Парвардигор баробар шуда наметавонад. Ина шумо доим хонед, ин бисёр савоби калонам дорад. Бобои Ҳоҷи Мирзо, гӯяд, ки маънои салафӣ чист ва чӣ касонеро салафӣ мегӯянд? Салафӣ, бародарони азиз, касонеро мегӯянд, ки пайравӣ аз салафи солеҳ доранд. Салафӣ гуфта гузаштагон, яъне гузаштагони мо аз паямбари нозанинмон сар кардагӣ то чорёрову то дигар асҳоби паямбар, то имом Абу Ҳанифаву имом Аҳмаду имом Шофииву ва пайравои касоне ки ба ояти Қуръон, ба ҳадиси паямбар амал мекунанд, рафтор мекунанд. Яъне маънош ҳамин аст, ки инҳоро мегӯянд салафӣ, яъне салафӣ ба маънои пайравӣ аз гузаштагон. Вале агар мақсади мо салафиҳое ки дар мо буданд, агар мақсади шумо инҳо бошад, бародарои азиз, агар ҷои бехафагӣ бошад, инҳоро салафӣ гуфтанда моҳо, бародари азиз, ҳақ надорем, зеро ки салафӣ касоне ҳастанд, ки чизе ояту ҳадиси паямбар мегӯяд, аз ӯ мақсад берун намешавад. Лекин ин тӯдае ки дар мо буданд, гӯем, буд нафарҳои шояд ки дар байншон касоне ки аз ҳамин кирдори бо боқимондаошон безор буданд, ино низоӣ буданд, ёра низоӣ ё низо меандохтанд, ино ҳамеша ҷанг меандохтанд, ҳамеша кирдори инҳо мақсад ба мувофиқи ояту ҳадис набуд, зеро бисёр дар инҳо ахлоқҳои бад, бисёр суханҳои зишт, бародар азиз, шунида мешид. Барои ҳамин бигзор ҳамун бародаро манам шунаванам, ин чиза бояд худшон иқрор кунанд, ки мақсад ҳақиқатан аз ҳамун пайравии салафи солеҳра накарданд. Он чизеро ки, азизои Худо, ман инҷа бисёр мисолҳо оварда метавонам, лекин ҳоҷат ба ин нест. Вале дар асл калимаи салафӣ, ки як тӯда мардуме ки низоӣ буданд, барои худшон ира гирифтанд, ба онҳо муносиби ин ном набуд, бародари азиз. Зин лиҳоз салафӣ касонеро мегӯянд, ки он чизеро ки аз рафтори саҳобаҳои паямбар мебинем, аз ҳадисҳои паямбар мебинем, 100% дар ҳамон дохил шуда бошанд, иншоаллоҳ инҳоро салафӣ гуфтанд. Агар мову шумо ҳам пайравӣ аз ҳамин оятҳо ва ҳадисҳо дошта бошем, агар дар рости мо хоб салафӣ гӯянд, мақсади ягон ҷои айб бигем ё ягон ҷои азбас ки ин калима доғдор шудагӣ аст, зиллиёт бисёри одамо ҳазар мекунанд ки салафӣ мо нагӯянд. Яъне ин калимаро инҳо доғдор карданд. Зеро ман бисёре аз нафарҳоеро медонистам ки ҳамун номшон салафӣ буд, лекин дар суҳбатҳошон ба ҷуз ғайбат чизе набуд. Ҳолон ки ғайбат ҳам ба оят ҳаромай, ҳам ба ҳадис ҳаромай. Бинед чӣ қадар мисол бадбинӣ ба ҳадису ба оят, мисол бадгумонӣ ба ҳадису ба оят собитай, ки дар ҳамин тӯдаи мардуме ки худшона салафӣ мегирифтанд, дар инҳо бародари азиз ин чизҳо дида мешид. Ба ин хотир ман инҳоро маломат мекунам. Лекин дар асл маънои калимаи салафӣ пайравӣ аз гузаштагон буд. Дигар савол. Бобои Ҳоҷи Мирзо гӯяд ки ман соли гузашта рӯзадор будам, вале падарам аз ман хафа шуд ба хотире ки ман имкони рафтан ба саҳроро надоштам то молҳоро биёрам. Оё назди Аллоҳ гунаҳгорам ё на? Барои он ки ман рӯзадор будаму беҳол будам. Бародари азиз ва гиромӣ, ҳақиқатан дар нисбати бисёри ин суолҳо аз мо мешавад. Шумо дар ҳолати рӯза доштан вақте падара итоат намекунен, модара итоат намекунен, и яқинан дигар ин рӯза худаш иборат аз тарбия аст. Вақте дар дохили рӯза мақсад ман рӯзадорум гуфта дигар пеши падар баланд нашай, ман рӯзадорум гуфта дар ягон кори тра агар мақсад пай корот бигиранд дигар дунболи кор нарай ки ман рӯзадорум гуфта, ин медонӣ ки итоати аз падару модар накардан ин гуноҳаш, бародари азиз, ай ӯ савобе ки ай рӯза мегирӣ ин вазнинтарай. Барои ин хотир шумо дар баробари рӯза доштантон ҳар чизеро ки аз ҷониби падарҳо ва модарҳо мешаванд, фақат як агар моро дар як далолати роҳи нодуруст кунанд, ин ҳолатда ман аз мисол падар ё модар итоат намекунам, вале ҳамун итоат накардан ман бисёр бояд бо суханҳои нек нарм қатъи фаҳмонам, на ин ки мисол дуруштонаву э ту ина ҳақ надорӣ, ин хел қатъи ман муомила накӯ, ин хел қатъи ман гап наза. Бародарои азиз, дар ин шумо гунаҳгор мешед. Барое ки ҳатто дар сураи Луқмонам Худои меҳрубон мега ҳатто падарат агар дин надошта бошад, яъне бигзор бигем ки як одами бедин бошад, як одами бутпараст бошад, ҳатто мега шумо ҳатто ҳаққи эҳтироми ӯ аз болои сари шумо дур намешавад. Шумо бояд ӯро ҳатман эҳтиром дошта бошед. Хоб, саволи дигар. Бобои Ҳоҷи Мирзо гӯед, ман метавонам баъди аз рукӯъ хестан Раббано лакал ҳамд ҳамдан касиран таййибан муборакан фи гӯям ва дар байни ду саҷда Рабби ғфир ли, ва чӣ дар намозҳои фарз бошад ё чӣ дар суннат? Метавонед албатта шумо вақте баланд шуден ин калимаҳое ки шумо оварден Раббана лакал ҳамд ҳамдан касиран таййибан муборакан фи, ёра гӯен, ҳеҷ ягон боке надорад. Ё дар ҳолати саҷда Рабби ғфир ли, Рабби ғфир ли, Рабби ғфир ли, шумо суббуҳун қуддусун Раббуна ва Раббул малоикати ва рӯҳ, шумо инҳоро метавонед гӯед, ягон зиёне надорад иншоаллоҳ. Хоб, бобои Ҳоҷи Мирзо гӯяд ки ман метавонам ки ба хотири эҳтироми назди падару модар саҷда кунам. Бародарои азиз ва гиромӣ, яъне эҳтироми падару модар иборат аз ин нест ки ту дар пеши пош афтиву саҷдаш кунӣ, лекин агар шумо пои вая буса кунед, дастоша агар буса кунед, пешониша агар буса кунед, иншоаллоҳ дар ин гунаҳкор намешӣ. Вале мақсад чи аст? Дар пеши хо падар, хо модар, хо касе набошад, инсон афтидаву чӣ хеле ки дар пеши Худо саҷда мекунад, инда иҷозат нест. Мо ҳадисе дорем, бародарои азиз, ки ана ҷаноби Ибни Моҷа меорад, мега Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи ва саллам: лав кунту омиран аҳадан ан ясҷуда лиғайриллоҳ лаамарту лмаръата ан тасҷуда лизавҷиҳо. Пайғамбар мега агар саҷда кардан барои нафаре иҷозат мешуд, ман занҳоро амр мекардам то пеши пои шавҳарҳошон саҷда кунанд. Имом Аҳмад ҳамин ҳадиса бо тариқи дигар ҳамин матна овардааст ва гуфтааст мин изами ҳаққиҳи алайҳо. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки ҳаққи баланде ки мардҳо бар болои занҳо доранд. Агар иҷозат мешуд, ман зана мегуфтам пеши мардҳо саҷда кунам. Аз ин лиҳоз яъне иҷозат нест на зан пеши мард, на фарзанд пеши падару модар. Яъне ҳаққи таъзим фақат ва фақат назди Аллоҳ аст. Фақат Аллоҳ ҳаққи таъзим дорад. Миёнмона хам мекунем, саромона дар хок мемонем, пеши Аллоҳ ҳамаш иҷозат. Пеши махлуқаш, бародарои азиз, иҷозат. Ин эҳтироми падару модарам дар хизмат кардан шавед. Яъне шумо дили вая розӣ кунен, дили вая ба даст бигирен, ана ҳамин эҳтироми падару модаре. Ира меган эҳтиром кардан. Бисёре аз бародарои мо ба қадри падару модаро намерасанд, дар зиндагӣ ба қадршон намерасем, баъд баъди мурданаш, баъд дигар мақсад намедонам обҳои чашмаи рӯи риё ҳаст, ё ин ки нону об дардағҳое ки мекунем. Инҳо дигар, бародари азиз, дар инҳо дигар ту умед накун ки яъне он савоберо ки ман дар ҳаёт мегирифтам, ӯро баъди марг гирифта метавонам. Ё бисёр мон дигар суратҳоша меорем дар тагои, мисол дар танои девормон мезанем. Ино маънои эҳтирома надоранд. Дар ҳаёт ба қадршон бирасем. Дар ҳаёт ҳамта дастша бардора, бага бача ман аз ту розиям, Худо бараката диҳад, ана ҳамин барои шумо хизматай. Хоб, бобои Ҳоҷи Мирзо гӯед ки ман метавонам ки дар намози таровеҳ дар дастам телефон гираму аз рӯи он хатми Қуръон кунам. Не, ин иҷозат нест ки мо дар даст телефон бигирем ё Қуръон бигириму аз рӯи он мақсад хатми Қуръон кунем. Агар ягон нафаре ки ҳофизи Қуръон аст пеш дарояву касе ки вая луқма метиҳад, ана он кас агар телефон дар дасташ дошта бошад ё китоб дар дасташ бошад, барои он кас мешавад ки ҳар гоҳе ки дар куҷое ки фаромӯш кардӣ, вай луқма метиҳад. Инуш дуруст. Бобои Ҳоҷи Мирзо гӯед ки ана киноҳои Ҳазрати Юсуф, Ҳазрати Умарро тамошо кардан ҷоиз аст ё не? Ана киноҳоро, ҳамин киноҳоеро ки агар аҳли суннати валҷамоа мисли Ҳазрати Юсуфа ё Ҳазрати Умара ё Ҳазрати Абубакра, киноҳо бисёрай, лекин нигаҳ кунед ки таҳиягарош кияй. Агар таҳиягарони инҳо мисол аҳли ташайюъ бошад, яъне шиаҳо бошад, баъд дар дохили инҳо бисёр хурофотҳову ширкиёту бисёр ақидаҳои нодурустеро мемонанд ки баъд ҳамун нафарҳо дар назари шумо, бародарои азиз, ба мувофиқи таҳияи онҳо дохил мешаванд. Барои ҳамин аҳли суннат аз он чизе ки манбаъҳои худмон дорем, аз ин ки кино месозанд, инҳоро тамошо кунем. Яъне ҳар китоберо ки мо мехонем, мо мебинем соҳибаш кияй. Ана ҳамин киноҳорам дидан дар кор, киҳо ҳаминро таҳия карданд. Яъне инҳо мақсад аҳли суннатанд ё аҳли ташайюъ. Агар аҳли суннат бошад, тамошо мекунед. Бобои Ҳоҷи Мирзо, ман духтардор шудам. Дар гӯшаш номи Аллоҳ аст. Ин чӣ маъне дорад? Хеле мӯъҷизаҳои Аллоҳ аст. Мешавад ки дар гӯшаш номи Аллоҳ меяд. Шояд бисёри ман дидам дар ҳамин интернетҳо то чӣ андоза ки ҳақиқат дорад. Баъзе меваҳоро пора мекунанд, дар дарунаш сурати Аллоҳ аст. Баъзе осмонро нишон медиҳад, бо абр сураи мисол калимаи Аллоҳ пайдо шудааст. Ино қудратҳои илоҳӣ мешаванд. Бародарои азиз, ин мӯъҷиза ҳастанд ки иншоаллоҳ боз барои ҳамун сидқи мо ё барои гӯем ки ҳамун диндории мо, барои тавфиқи мо, инҳо иншоаллоҳ бо далелҳову ҳуҷҷатҳо ҳастанд. Бобои Ҳоҷи Мирзо, шумо гуфтед ки Даҷҷол дар вақти наздик шудани қиёмат меояд. Баъзеҳо мегӯянд, ки ин дар давраи ҳазрати Мусо ва Исо буд. Барои мо маълумот. Ман барои ҳамин пештар гуфтам, ки дар бораи Даҷҷол, дар бораи Яъҷуҷ Маъҷуҷ, дар бораи он ҳайвоне ки берун мешавад ва сухан мегӯяд бо мардум ва дигар аломатҳои қиёмат да ман барномаи дигарамда як барномаи махсус мекунам, иншоалло, дар бораи ҳамин аломатҳо. Ва дуюм саволеро, ки дар инҷа гуфтам, ҷавобшо мегардонам: мурда мешунавад ё намешунавад, рӯҳ азоб мекашад ё ҷисм? Дар гирди ино як гӯем, ҳамин ду савол қатӣ ман 40 ё 50 дақиқа суҳбат мекунам. Шумо аз унҷо метавонед, ки баъд маълумототона бигирем. Бародар азиз, бобои Ҳоҷӣ Мирзо, гӯед, ки бевузӯ амри маъруф гӯш кардан дуруст аст? Таҳорат ҳам ки надошта бошен, амри маъруфа гӯш кардан ҳечи боке надорад. Дароз кашидагӣ ҳам ки бошен, гӯш кунен, ҳечи боке ҳам надорад. Ҳатто бе амри маъруфам ё ояти Қуръона ҳам шумо агар бетаҳорат ҳам ки бошед, мисол, гӯш кардан ё дар ҷогаи хоб дароз кашидену, мисол, дар гӯшотон мемонен, хоб, ё ин ки телефона мемонен ё телевизора мемонен, ҳечи боке надорад. Шумо ба ҳазур гӯш кунед. Фақат Қуръона ба дар ҳолати бетаҳорӣ, бетаҳоратӣ ба дастон қапиданда иҷозат нест. Лекин дар ҳолати бетаҳорат будан Қуръона шумо хонда метонед, яъне аз ёд метонед хонда, ё ин ки ана гӯш карданшам дар ҳолати бетаҳорат метавонед. Амри маъруфам ҳамчунон ва ҳамчунон метавонед, дар ҳолате ки дар ам ҷогаи хобтонам дароз кашидагиен, шумо ояти Қуръона, мисол, сураҳое ки медонед, аз ёд такрор кунед, ҳечи боке надорад. Бобои Ҳоҷӣ Мирзо, зани ман чанд сол боз ҳомила намешавад. Ба ӯ гуфтанд, ки дар ҳолати ана ҳолати ҳайз ҳамхоба шавам, ҳомиладор мешавад. Оё ин ҷоиз аст ё ноҷоиз аст? Худои меҳрубон дар сураи Бақара, ояти 222 мефармояд, ки: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن. Аллоҳи меҳрубон гуфт, ки шумо дар ҳолате ки занҳо мубталои бемории занона бошанд, шумо бо онҳо наздикӣ накунед, то вақте ки онҳо пок нашаванд. Яъне ҳайз ё ҳамун бемории занона камтаринаш 3 рӯз, зиёдаш 10 рӯз. Дар ҳамин муҳлат, дар ҳамин ҳолате ки вай хун мебинад, шумо ҳамхоба нашавед. Тамоми фуқаҳо мегӯянд, агар касе ки бо зан дар ҳолати ҳайз ҳамхоба мешавад, агар гӯянд, ки нодуруст аст, ҳами накун, бигӯяд, э, ҳичи гапе надорад, одам ай дин хориҷ мешавад. Бибинем, бародарои азиз, ай дин хориҷ мешавад. Бо аз сари нав бояд ту калима арза кунӣ, аз сари нав бояд ғусл кунӣ, то боз мусалмон шавӣ. Ё дар ҳолати нифос, вақте ки занҳо таваллуд мекунанд, яъне нифос, ки ҳадди аксараш 40 рӯза, дар ӯ ҳолатам ана ҳамин хел касе агар гӯяд, ҳичи боке надорад, эй, гап аст, ё ба ояти Қуръон собитанд. Барои ҳамин эҳтиёт кунед, ки ин одама ба куфр мебарад. Ва касе агар ҳамира агар саҳван ё нофаҳмида ё шаҳват, мақсад, хеле ҳолатша танг карду и одам даст ба ҳамин кор зад, мегӯяд, ҷаримааш, ҷубронаш чи аст? Мегӯяд, бояд 1 динор ё нисфи динор бояд садақа кунад. 1 динорш 425 грамм тиллоҳай. Нисфш ҳисоб кунед, ки як, яъне боз 202 грамм тилло. Ира ба нарх мегардонед, чанд сум мешавад, ва ҳамин қадара бояд ки шумо садақа кунед, то ҳамин гуноҳи кардагитон аз гардантон соқит шавад. Чӣ хеле ки як одам қасам мехӯрад, валлоҳӣ, биллоҳӣ, таллоҳӣ, ё мега, Аллоҳ бизанам, Худо бизанам, лекин дурӯғ мегӯяд. Ҳамин ҳолатда бин, дар оятҳои Қуръон кафорат дорад, ҷуброн дорад. Яъне ё 3 рӯз бояд рӯза бигирад, ё 10 мискина таом битад. Яъне ба суми сомонӣ бигем, бояд то 200-250 сомона бояд ҷарима шавад. Агар натад, ин ҳамчун гуноҳи кабира нависонда мешавад, пеш Худо ҷавобгар аст. Барои ҳамин ҳар як гуноҳ ба худаш ҷуброну ҷарима дорад. Лекин ҷаримаи ин ҳамине. Касе тура далолат кардааст, ки зан дар ҳолати ҳайз агар наздик шавӣ, ҳомиладор мешавад, вай, бародари азиз, хеле хеле гӯем, табиби аблаҳ будааст, ки ҳеҷ ягон табиби рӯи дунё ин далолата кардагӣ нестанд. Аз ин хотир аз ин масъала, ана, додари азиз, дур бошу. Аз Худои меҳрубон ҳамеша таманно кун, ки дуо кун, ки Аллоҳи меҳрубон аз ин неъмату моро бархурдор бигардонад, иншоаллоҳ. Фикр мекунам, каме дар худам мондагиро эҳсос мекунам ва саволҳое ки дар инҷа бо боқӣ монданд, худо хоҳад, ман аввал саволҳоеро, ки барои шумо гуфта будам дар боби нишонаҳои қиёмат ва мурда мешунавад ё намешунавад, худо доно аст, дар ҳамин байни боз 2-3 рӯз дигар мо метавонем, ки ин саволҳоро ҷавоб бигардонем ва баъдан бо саволҳое ки ҳаст ё саволҳое ки бо шумо мақсад ирсол мекунем, иншоалло, инҳо бачаҳо менависанд, дар дасти ман метаҳанд, худо хоҳад, ман барои шумо ҷавобҳоша мегардонам. Худованд тантона сиҳат кунад, имонтона комил кунад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту.